салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд дуойка, ҳама намуд кожникҳои баҳорӣ, ласинаҳо, хулоса вибри калон дар магазини 57 13 дар рӯзаи тараф телебузор. Ини 13 меша гардиш, ай тараф бия 12, ай тараф бия 13. Духтарако нигоҳ кунед. Ҳозир ман як лав нишон медиҳам. Гузарам. Як лав нишон медиҳам духтаро дар ҷа вибр беҳади бад калонай. Ҳозир ман шумода маълумоти пурра боз як бор дига медиҳам. 13 дар рӯзаи тарафи Тило бозор духтарако магазини 57. Ина духтарако касе доставка мехоҳад, нашо доставка, рақамҳои савдогара дар рӯи экран монда, марҳамат карда нависен. Доставка дорад духтарако. И дуйко чанде? Дуйко ино 160 сом. Ино 160 я? Ино дигар рангошам ҳаст мақсад. Иё расветка доштан духтарако, нигоҳ кунед, вибр хаҷида беҳад калон размеро ҳаста я? Барои модарои ширте замокдор духтарако беҳад осон, материалошон белман дорад духтаро. Ёс чи? 180 сом, 10 та ранг дорад. 10 та ранг дорад духтарако, 180 сомон размеро ҳаст духтарако, 46 то 52, 54, 52 размераш. 46 то 50 мешаш. Ай 46 то 50 духтарако размер ҳаст. Ани майлаш ду та расветкай. Розви пастак бади малинаи баландак. Хайли зард дошта, серинки дошта духтарако. Вибр беҳад кало. Ина сиёҳу фиолетови ҳам духтарако доранд духтаро. Ина духтарако бозам дуойкои белман доҳа. Ёшам аҷоибот хушру. Качество бомба духтарако, нархошо 180 сомони. Диден? Почошон духтарако хеле кушодака шалвария духтаро. Белмандо духтарако да ол намедура ина расветкош. Доставка ки беҳтарин кора духтаро доставка доран, метонен нашо доставка дар рақамҳои савдогар нависен. Ёрчан 180 сомон духтаро материалои атласи ласи духтарако. Иам аҷоибот качествои духтаро материалшона мешови ягон чин намешавад духтарако. Размерошон ҳаст духтаро. Маълумоти пурра духтарако ай савдогар мегирин. Ман рақамҳои савдогар калон дар экран навистам мондам духтаро. Метонен дар рақамҳои савдогар занг занед ё нависен ватсапшонда. Духтарако нигоҳ кунед. Ина бо дуйка 180 сомон материалаш белман доад духтарако размер ҳастай. Ина 160 сомон дар аввали барнома нишон додам. Ирам аҷоибот хушрай духтарако материалаш белман до. Ина расветкош бо дар тараф ҳастай. Инош 180 сомон духтаро. Ина духтарако рубашка тугмошкати 4 та расветка дора 150 сомон. 150 сомон тадай хӯрак дастай биден чӣ хушрай. Диден? Аҷоибот. Рубашка метонем брук шалвар кати пушонен духтаро. Качество аҷоибай. Духтарако ани намуд платьёи вечерни омада ирам аҷоибот хушру материалаш ласай дар дурунаш пахтам дора ҳам хем мулоимаки мягки хушру нархаш 200 сомон размерош стандартай 44 46 48 даже то 50 пуша мешавад духтарако. Намёна хеле бастаги резинак дорад духтарако. Ҳам бантик дорад, ҳам резин дорад духтарако. Ина расветкоша ма аяк лав нишон метиҳам. Марҳамат када бинен. Диден? Расветкош аҷоиботи бад. Ду намудай. Диден духтаро, ин намудаш бантика резинка, ин намудаш духтарако хеле метонем банден вай шавад. Бабочка шавад. Аҷоибот хушру ҳар душам. Ду моделай хулоса. Расветкош беҳад бисёр нархаш 200 сомон духтаро. Духтарако юбкора бинен аҷоибот хушру созам хем. Ина нигоҳ кунен расветка дора духтаро. Материалошон такшон болошон гирбишне духтаро тагаш пахтай. Тана наметобад. Нархаш 140 сомони. Ина расветкош. Ё оптовиам духтаро доставка доран. Оптовиам метонен оптови бихарена ё метонен дона бихарен духтарако. Диден гарошки сиёҳ бо ина сафед дора. Хеле гулдора кош ҳастай. 140 сомон духтаро. Ина тигровка. Хулоса гирбишина ҳамаш болошон тагаш пахтай духтарако. Аднатони материалай аҷоибот хушрока ушам. Мулоимак танара намехра. 140 сомон духтаро. Ина тигри сиёҳ ҳам ҳаст духтаро. Ёшчи? Ҳамаш 140. Ина аднатонови 140 сомон. Баъд духтарако вафлиё ҳастай нигоҳ кунед чӣ хушро. 3 та расветка дора ирам ҳамчунин. 140 сомон духтаро. Ман камера дур кунам ина. Диден? Диден духтаро. Ҳамаш хушрокан. 140 сомон. Ина бо байшай ласяй хеле ё раскушони бад несан. Барои студентҳо аҷоибот хушро, барои духтаракои харобак аҷоибай. Ина зебра доранд духтаро. Тигрошон 6-7 моделай.
ана духтарако бо тигровка баъд ини лезвитон мепурсен хеле чизо мепурсен ҳаста ини динамудаш ана духтарако полни и короткишай вай шай чӣ меган ласси шай материалои қимати ҳама ҷода 300 сомон деҷа 140 сомон ёш хай сезони неста духтарако бисёритон ҳам хеле шалваро мепурсен нигоҳ кунен 50 сомонӣ чандта ранг дорад диден иҷада сета расветка ёш чанди буд не бруко ҳастан духтарако нупагади ёрам аҷоибот хушрӯ клиёшам 150 сомон 150 гуфтам 150 сомон на клиёшош духтарако бо оптунгира каси асе 4 та зиёд арзон мекунад ини нупагадиёшам аҷоиб хушрӯ духтарако нигоҳ кунем бисёритон ҳам хеле футболка омадан мепурсен ина мувофиқи талаби шумо футболкаҳои пахтаги духтаро качестваш аҷоибот хушрӯ нархшам аҷоибот арзонак 80 сомон духтаро то анами сафеда нигоҳ кунен 80 сомони материалошон пахтагиай духтаро духтарако ёша бинен ёрам ранги оз навар пеша нишон додам 80 сомона стандарт размер ёрам стандарт размера духтарако ёш 90 сомона ёшам аҷоибот хушрӯ материалошон пахтай духтарако футболкоя нигоҳ кунен метонен заказ кунен ай ҳама кори осон даставка қатия духтаро диден тагу боло 90 сомон баъд духтарако балшмеркошон ҳаста и хеле 52 54 пушода ё чанди ака ё 100 сом балшмер великан великанай духтарако 100 сомон даставчикшон занакай духтаро савдогарам занакатитон дар ватсап суҳбат мекунад духтаро духтарако нигоҳ кунен бо рубашкаҳои аҷоибот хушрӯи пахтаги духтарако не качествада ма гап надорам ҳама материалаш мулоимаки хушрӯи духтаро нархшон 90 сомон и қаторам 90 сомон ҳам хеле камтар краш вай дора гилдорак бигин ё аднатонови ина болодам диден духтаро кадомеш маъқулай ҳамаш 90 сомон иҷара я бо подробно нишон тим хушрӯ бинен 90 сомон болодам 90 сомон духтаро дар иҷашам ҳаст 90 сомон ду қатори дигаш духтаро диден 90 сомони сафедош чанд бошад ё ҳамаш диден духтаро 90 сомон ишам 90 сомон ёра ки диден духтаро 90 сомони ана ёш дарозан духтарако 110 сомонай тагу боло духтаро диден духтаро ҳамаш качестваш хушрӯ ина 110 сомон духтаро рубашка ҷеда вибркалона школьнян духтаро бо студентҳо метавонанд бипӯшанд ҳоз тобистон шуда бисёремон сафед мепӯшем барое ки ҳам арақчина духтаро ҳам офтоба намекаша ба худ метавонен сафед харидорӣ кунен духтарако